алейкум ба ҳама касое ки дар каналашон тичи подписатсия кардагиян ё ки кардаги нестанд. Ҳамаи мо хабар дорем як воқеара духтараки 5 солае ки дар Россия кушта шуда дасти як ҷавони ноҷавон мард бигем. ин кор барои ҳар як махсус барои ҳар як падар ҳатто тасаввур карданаш қине ба фикри ма. Шахсан худи ман фарзанд дорам, духтарчаи 5 сола дорам. бовар кунед ҳамин чиз беҳад тасаввур карданаш қин буд ки мо хостем як суруд баҳри ҳамин одам бибахшем ва иншоалло дар ҳаққиш бо ҳама каса дуо мекунем. иншоалло ки дуогӯи падару модараш мешавем ки худованд сабри ҷамилшон насиб бигардона. дуогӯи ҳамин духтарак мешавем ки худованд иншоалло ки дар биҳиште ҷош. ба ҳамин сурат репи майдак якчанд қаша гӯш мекунем. эй гули наврӯида дари гулзори беасар ҷо наёфти иншоалло дар биҳиш мешкуфи айсар. эй гули таги хок шукуфта натонисти болода барои ки рӯи дивутирамон расид болода. эй гули 5 солаёча ту қоқ шиди дар баҳор бигзор қоқ шава дасте ки ту ракандаи гулзор. эй ҳувайдо эй тифли бегуноҳ надида дунё нолаи ёчаи ту оламакат гирён ту дар рӯи дастошон рафти бозӣ када қатишон не ки ба тобут омадӣ ту ба ҷисми беҷон. сабри ҷамил хоҳонем бар падару ҳам модарат дударе ки орзу дошт бина таги чодарат. гули орзуҳои мо дар рӯи қабри мо мерӯя падар мешкана ай даруну модар хун мегиря. модар хомӯш намеша падар ором намеша идо паси панҷара нашина ҳаром намеша. не ки садо фарин ба ӯ падар ки дилиш чокай ҳар касе мешнава и хабара ужеда шокай. тоҷикистон дуо ки ай худо мадад талаб ки номи ӯ марди номарда шиниди пас лавнат ки ҳар падаре ки фарзанди майда дора гамада ҳами кора метона ақаллан тасаввур карда коре ки тасаввур карданаш кине барои мора имрӯз дар ҳақиқат расид ба сари. в общем намихеле репа бародам интизор мешам рӯзҳои наздик ба хотири дастгирии падару модари ҳамин одам. шахсан айдасти ман ба ҷуз реп ҳеҷ кор намеояд. ҳама касае ки ҳама дар ҳаққиш дуо мекунем дар ҳаққи духтарак дар ҳаққи падару модараш ки худованд сабри ҷамилшон ато бигардона ва бо мо бимонен ҳамкориҳо мо